Салому алейкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр. Ширкати Beyaz Beyaz вазифаҳои тозакунии хонаҳо, офис, ҳавлиҳо ҳам хеле ҷо ҳастад. Эҳтиёҷ ба коргар дорад, фарқ надорад, кадом давлат ҳастанд. Шартҳошон чунин аст: ай 18-сола то 35-сола. Кор кори группавиай, бояд қати группа кор карда битавонад ва ҷойи зисташ бояд наздик ба мантиқаи Авҷилар, Эсенюрт ё Беликдуз бошад, ки ё ҳамашон дар қисми Европанимаи Истанбул қарор мегирад. Маошаш собитай, яъне ки як маоши муайяне ҳасте, ки ҳар як коргарро метаҳанд. Илова бар ин маош, подарка ё тӯҳфаи моҳонае ҳасте, ки то 5000 лираи Туркия мерасад. Хоҳишмандон метавонад дар инаи рақами буда дар Ватсап бинависад ва анкетаҳошонро роҳӣ кунанд.